ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ мардуми заҳматкаши ҷамоати деҳоти ворухи шаҳри Исфара дар роҳи ободии диёр камар баста барои амалӣ намудани иқдомҳои созанда шабу рӯз дар талошанд. боиси хурсандист ки дар амалисозии нақши чорабиниҳо ва раванди ободкориҳо хоса соҳибкорони саховатпешии деҳа саҳми назаррас мегузоранд. боиси таъкид аст ки сокинони ин деҳаи дурдаст дар пайравӣ ба иқдому ташаббусҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон даҳҳо километр роҳҳои ҳудуди деҳотро мунфарш карда бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни бузурги миллӣ корҳои ободониро дар сатҳу сифати баланд амалӣ менамоянд. баҳри таҷлили бошукӯи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, таъмир аз навсозии сохтмони 130 иншоот ба нақша гирифта шуда то имрӯз 162 адад иҷро гардидааст ки ин 126% нақшаро ташкил медиҳад. иншоотҳои иҷтимоӣ аз қабили 2 бонгоҳи тиббӣ, 1 маркази саломатӣ, 1 таваллудхонаи нави замонавӣ бо бискати ҷои хоб, таъмиру аз навсозии муассисаҳои таълимӣ, синфхонаҳои иловагӣ дар муассисаҳои таълимӣ ва дигар иншоотҳо сохта ба истифода дода шуда баҳри баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум мусоидат карданд. ва яке аз тадбирҳои ободонӣ имрӯз ин таъмиру аз навсозии роҳҳо мебошад ки ин кор дар ҷамоат хеле дар сатҳи баланд ба роҳ монда шудааст ва дар давоми 5 соли охир аз тарафи дирексияи сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 20 километр ва аз тарафи соҳибкорон ва аҳолӣ зиёда аз 100 километр роҳҳои дохилии ҷамоат пурра мунфарш ва таъмир карда шуданд. тибқи нақша дар маҳаллаи тоҷикон дар масофаи 5 километр роҳи маҳаллӣ бо паҳнои 6 метр мунфарш карда мешавад. ин иқдоми сокинон ва соҳибкорони маҳалла намунаи равшани саҳмгузории аҳолӣ дар ободии маҳаллизист ва беҳтар намудани инфраструктураи роҳу нақлиёт ба ҳисоб меравад. бо иқдоми чунин ташаббусҳо роҳҳои маҳаллӣ ободтар гардида шароити зиндагӣ ва хизматрасонии нақлиётӣ барои аҳолӣ боз ҳам беҳтар хоҳад шуд. имрӯз ҳар як қадами созанда дар маҳал аз таъмиру мунфаршкунии роҳҳо то ободонии кӯчаву маҳаллаҳо саҳми арзанда дар пешрафти ворух ва таҳкими ободии диёр мебошад. мо сокинони маҳаллаи тоҷикони ҷамоати деҳоти ворух имрӯз мана барои сазовор ҷашн гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонӣ мунфаршкунии 5 километр роҳро оғоз намудем. ногуфта намонад ки соли гузашта дар ҳудуди ҳамин маҳал 5 километр роҳҳо мунфарш гашта буд ва оянда ҳамин бо дастгирии мардуми маҳал ва соҳибкорон хусусан гурӯҳи ободии ворух кӯшиш менамоем ки ҳамаи роҳҳои ҳамин дохили маҳал бояд мунфарш карда шавад. ҳамаи ободониҳо, ҳамаи ин сарсабзиҳои ҳар як гӯшаи диёр шаҳодати он аст ки сулҳу оромиш, истиқлолият, ваҳдат, ин дастовардҳои беназири миллат ба ҳар як гӯшаи Тоҷикистон сарсабзиву ободӣ оварда истодааст. ҳамзамон соҳибкорони эҳсонкори деҳа барои амалисозии боз як амали нек мунфаршкунии қитъаи шоҳроҳи Исфара ворух иқдом намуданд. маврид ба зикр аст ки дарозии шоҳроҳи мазкур 45 километр буда маркази шаҳрро бо деҳоти баландкӯҳи сурху чоркӯҳ ва ворух мепайвандад. хушоянд он аст ки соҳибкорону саховатмандон ва мардуми сарбаланди ин деҳот дар ободии ин роҳи ҳаётан муҳим саҳми шоистаи худро гузошта истодаанд.